ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз ба сайру гашти баҳр баромадем. Ростӣ ба ман бениҳоят сахт писанд аст вақте ки дар назди баҳр мешинам, идеяи хуб ва сархелу ором мешавад. Баъзан бачаҳо менависанд ки ту пулат бисёр шуди, ҳар рӯз дамгирӣ мерӣ. Дӯстон, дар асл мақсади ман чунин нест. Яъне вақте ягон проекти калонро ба анҷом мерасонем, ин проекти мо яъне авито буд ки мағозаашро кушодем, результатҳояшро дидем, албатта ҳоло бачаҳоро омӯзонда истодаем ва пас аз истироҳат боз яъне бо бачаҳо кор кардан лозим. Ҳоло бачаҳои курсҳоро гирифта истоданд масъалаи авиторо. Баъдан вақте ки дар як ҷо истода кор мекунам, гоҳо мотиватсия кам мешавад. Вақте ягон ҷо истироҳат карда боз мерам, қувваи тоза, фикрҳои тоза, боз кор зиёдтар ва хуб мешавад. Нафаре ки бизнес мекунед, ба шумо тавсия медиҳам ки ҳатман барои истироҳат вақт ҷудо кунед.